форумро ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шариконе ки дар соҳаи саноати кӯҳӣ фаъолият менамоянд аз ҷумла ширкати Васто Капитал ташкил намуд. мақсади он асосан ба ноил шудан ба ҳадафи чоруми стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба саноати кунонӣ бо сурати мамлакат, дастгирии рушди устувори саноат, таҷдид ва тавсеяи робитаҳои ҳамкории минтақавӣ, инчунин фаъолсозӣ, рушди ҳамкорӣ ва шарикӣ дар соҳаи саноат нигаронида шудааст. дар ин чорабинӣ зиёда аз 400 иштироккунанда ба қайд гирифта шудагӣ ва иштирок хоҳанд кард. дар чорабини имрӯза зиёда аз 5 сессия барои иштироккунандагон пешбинӣ хоҳад шуд. дар сессияҳои мазкур ширкатҳои фаромиллӣ аз давлатҳои хориҷӣ аз қабили Иттиҳоди Аврупо, Хитой, Ҳиндустон, Арабистони Саудӣ, Штатҳои Муттаҳидаи Америка иштирок хоҳанд кард. ҳамчунин дар сессияи панелии асосӣ вазирон ва муовинои вазирони соҳавии кишварҳо Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Туркия, Индонезия, Ҷумҳурии Мардумии Хитой иштирок ва суханронӣ хоҳанд кард. дар чорабинии мазкур ба нақша гирифта шудааст ки ёддошти тафоҳум бо ширкатҳои фаромилӣ аз ҷумла бо ширкати Метсо, Миллениум, Шандон Голд ба имзо хоҳад расид. дар қисмати пленарии кори форум муовини якуми сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон ҳоким Холиқзода иштирок карда ҳозиринро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфт. мавсуф бо зикри талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат иброз дошт ки дар тӯли 10 соли охир ҳамаи мо шоҳиди ҳодисаҳо ва равандҳое будем ки ҳаёт ва муносибати моро ба бисёр паҳлӯҳои ҳаёти имрӯза ба куллӣ тағйир доданд. мушкилотҳо ба монанди тағйирёбии иқлим, паҳншавӣ, бемории сироятии COVID-19 ва муноқишаҳо дар қисматҳои гуногуни ҷаҳон ба сари инсоният омаданд. аз ин рӯ рушди технологияҳои нав, рақамикунонӣ ва инноватсия метавонад барои мо роҳҳои нави ҳалли мушкилот ва рушди устуворро боз кунад. тазаккур дода шуд ки барои баландбардоштани некуаҳволии мардум, рушди устувори иқтисодӣ аз имконоти мавҷуда истифода бурдан муҳим аст. дар ин замина лоиҳаҳои ба рушд нигаронидашуда бо хусусиятҳои минтақавӣ ва тамаркузи инноватсия аҳамияти хоса доранд. изҳори итминон карда шуд ки форуми имрӯза ба пайдо кардани роҳҳои ҳалли ин мушкилот ва таҳкими ҳамкориҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ, Аврупо ва кишварҳои халиҷи Форс мусоидат хоҳад кард. рӯнамоии имкониятҳои саноативу сармоягузорӣ дар форуми мазкур тавассути видеоролик сурат гирифт. дар пойтахти Тоҷикистон як форуми хеле муҳими байналмилалӣ баргузор шуд ва барои ман иштирокчии чунин як чорабинии байналмилалӣ будан шарафи бузург аст. мехоҳам қайд намоям ки форум нахустин бор аст ки дар Тоҷикистон баргузор мешавад ва барои ҳамаи иштирокчиён ин як имконияти хеле хуб барои табодули афкор ва табодули таҷриба бо дигар иштирокчиён ва ҳамчунин имконияти оғози ҳамкорӣ бо созмонҳои дигар мебошад. мо шодем ки дар байни шоҳигарии Арабистони Саудӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон муносибатҳои хеле гарму дӯстона барқарор шуданд ва умедворем ки мо дар оянда байни мамлакатҳои бародарамон боз ҳам бештар чунин ҳамоишот ташкил мекунем. соҳаи саноати ангиш яке аз соҳаҳои асосӣ дар ҷумҳурӣ ба шумор меравад ки рушди иқтисоди ҷумҳурӣ ба он вобастагӣ дорад. ҳоло дар ҷумҳурӣ барои коркарди ангиш 17 корхонаҳо фаъолият менамоянд ки бо тарзи кушод ва зерзаминӣ фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. соли равон барои таъмини маркази барқи гарми деҳаи шаҳри Душанбе беш аз 1 миллион тонн ангиш воридот карда мешавад ки ин барои таъмин намудани маркази барқи гарми Душанбе ва таъмини гарми бо ноҳияҳои шаҳри Душанбе фоида менамояд. барои сифати баланд кардан коркари зеризаминиро ба роҳ монем. барои коркари зеризаминӣ бо сармояи ватанию хориҷӣ мо ба роҳ мондагӣ ҳастем. аз он ҷумла сармояи ширкати Зинхоҳа дар кони зидди сармояи маъдан ва тиҷорат дар кони ангишти фони Ағноб, инчунин ширкати Пемиан Груп барои барқарор намудани шахти рақами 8 кони ангишти шӯроб ки беш аз 100 сол фаъолият менамояд меморандум баста шудааст.
қисмати дигари нахустин форум ва намоишгоҳи байналмилалии сармоягузории маъдан ва металлургия бо иштироки вазирони саноати кишварҳои осиёи марказӣ ва дигар меҳмонон идома ёфт. таъкид гардид ки дар тоҷикистон беш аз 800 кони маъданҳои фоиданок, металлҳои нодир ва қиматбаҳо аз қабили мис, нуқра, тилло, сурб, литий, сурма, никел, волфрам ва ғайра кашф шуданд ки аксари онҳо аллакай қисман аз худ карда шуданд. тазаккур дода шуд ки нахустин форуми сармоягузории маъдан ва металлургияи тоҷикистон чорабинии пешбар дар соҳаи истихроҷи маъдан ва металлургия буда майдони фаррох ва муассир барои табодули афкор ва таҷрибаи касбии коршиносони соҳа, баррасии дурнамои рушди бозори истихроҷи маъдан ва металлургияи мамлакат, навоварӣ дар соҳаи таҷҳизот ва технологияи истихроҷ ва коркарди маъданҳои фоиданок маҳсуб мешавад. дар форум коршиносони соҳа масоили марбут ба табодули таҷрибаи касбӣ, дурнамои рушди бозори истихроҷи маъдан ва металлургияи мамлакат, навоварӣ дар таҷҳизот ва технологияҳои истихроҷ ва коркарди маъданҳо, технологияҳои рушди устувор ва дигар масъалаҳоро баррасӣ карданд. дар доираи форум 4 ҷаласа дар соҳаҳои геологӣ, сармоягузорӣ, саноатӣ ва металлургӣ гузаронида шуд. Мы у вас первый раз в стране, первый раз приехали, первый раз выставляемся. Хорошая организация, много экспонентов, очень классно встретили, все рассказали, показали. У нас достаточно большие планы. Очень много мероприятий намечено на эту командировку. Не только в рамках выставки, но и после выставки уже есть встречи с нашими, надеюсь, будущими деловыми партнерами. Отношения России и Таджикистана также крепкие, как и качество электродов, которые мы представляем, которые мы производим. Наш девиз с уважением к сварщикам, это относится не только к производству, а именно к тем отношениям партнерским, международным, деловым, которые мы хотим наладить. Мы знаем, что любое производство, оно должно быть крепким, надежным, и это мы гарантируем посредством своей продукции. намоишгоҳи саноатии тоҷикистон қисмати дигари форум ва намоишгоҳи байналмилалии сармоягузории маъдан ва металлургия дар душанберо комил сохт. роҳбарони ҳайатҳои иштирокчии ин ҳамоиши сатҳи байналмилалӣ бо дастовардҳои саноатчиёни мамлакат ва пешрафтҳои шарикони рушд дар бахши саноат ошно гардида ба тараққиёти иқтисодиёти кишвар ки ба талошҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста мебошад, баҳои баланд доданд. Если возьмем, что первый раз такой форум проводится в Республике Таджикистан, я имею в виду форум, который горно-металлургический форум, на мой взгляд, достаточно большой уровень, так все предоставлено, все досконально было рассказано о тех инвестициях, которые привлекаются со стороны инвесторов. И я впечатлен с таким форумом. Я уверен, что дальше с такими перспективами горно-металлургическая сфера будет развиваться достаточно серьезно. Сегодня очень рады участвовать в первом горнорудном форуме, проводимом международном в Таджикистане. Это очень полезная платформа для нас. Мы сегодня встретили очень много наших международных партнеров. Здесь более 200 участников с разных стран. И, конечно же, для нас это новые возможности как для налаживания сотрудничества, так и для проработки перспективных направлений. Вообще, в целом, с Таджикистаном у нас очень хорошо складываются проекты в области изучения и использования природных ресурсов. Мы приступаем сегодня к совместному изучению полезных ископаемых, а также переработке отвалов и хвостов горнорудных предприятий. дар намоишгоҳ беш аз 200 роҳбари ширкатҳои бонуфузи истихроҷи маъдан ва металлургии тоҷикистону истеҳсолкунандагони муваффақи ватанӣ, молистеҳсолкунандагони давлатҳои осиёи марказӣ, ташаббускорони лоиҳаҳои сармоягузорӣ, ширкатҳои таҳиякунанда ва истеҳсолкунандагони таҷҳизоту технологияҳо барои корхонаҳо ва сармоягузорони байналмилалӣ технологияву таҷҳизоти пешрафтаи коркарди маъдан ва навгониҳои маъданро муаррифӣ карданд. таъкид гардид ки омили асосии афзоиши ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар тоҷикистон афзоиши истеҳсоли маҳсулоти саноати кӯҳӣ, саноати коркарди партовҳо ва истеҳсоли ашёи хоми дуюмдараҷа мебошад.
дар намоишгоҳ ширкатҳои бонуфуз ки мавқеи ҷаҳонӣ доранд молу маҳсулоти худро ба маърази дид гузоштанд. дар ин миён корхонаҳои тавлидотии кишвар ки ба истеҳсолоти саноатӣ сарукор доранд маҳсулоти худро ба намоиш гузоштанд. корхонаи қолинои душанбе соли 2022 ба фаъолият оғоз кард. соли 2023 хати нави истеҳсолӣ васл кардем ки он имкон медиҳад ки маҳсулоти қолинои душанбе бо сифати баланд ва рақобатпазир истеҳсол карда шавад. мо хело хурсанд ҳастем ки дар ин фабрикаи қолинҳои душанбе мо хело чизҳоро аз худ кардем. бисёр занҳои мо мутахассисҳои калон шуданд. мо се таҷҳизоти калоне ки истеҳсоли Белгия мебошад, онҳо бисёр қолинҳои нағз мебароранд ва мо қолинҳои миллӣ, қолинҳои аврупоӣ, бисёр намудҳои қолинҳоро ҳар рӯз қариб мебарорем. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акома ки 13 сентябри соли 2022 ба фаъолияти истеҳсолӣ пардохт, айни замон яке аз корхонаҳои пешбари истеҳсоли маҳсулоти гӯшти ва ҳасибҳо дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. корхона дар давраҳои гуногун то 123 номгӯи маҳсулот истеҳсол намудааст ва айни ҳол ҳудуди 100 намуд ҳамарӯза ба бозори истеъмолӣ ворид карда мешавад. маҳсулоти мо ба тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ тақрибан паҳн карда мешавад, дастрас карда мешавад. бо дастгирии ҳидоятҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат имрӯз намоишгоҳи саноатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида аз хориҷи кишвар меҳмонон ҳузур пазируфта мо имрӯз молу маҳсулоти босифат аз ҷиҳати экологӣ тоза ба намоиш гузошта мақсади асосии мо ин таъмин намудани бозори дохилии кишвар ҳамчунин содирот намудан ба хориҷи кишвар мебошад. изҳори итминон карда шуд ки нахустин форум ва намоишгоҳи байналмилалии сармоягузории маъдан ва металлургия ба баланд бардоштани иқтидори сармоягузории соҳа ва таъмини ҳамкории муассир байни намояндагони ширкатҳои алоқаманд равона шудааст.